Дуруд, ҳамватанои азиз, бародаро, дӯсто. Умедворам, ки ҳамаи шумо хуб, сиҳат, саломат ва сарбаланд ҳам бошед. Ростӣ, ҳамин дар бораи тарафдорои Эмомалӣ ма ҳайронам. Ҳамун инсонҳое, ки Эмомалӣ Раҳмонро тарафдорӣ мекунанд, барои ҳамо кам таракак бигем, ҳайронам. Аз мо дида барои нобудшавии Эмомалӣ Раҳмон ӯ саросиматаранда. Воқеан, ӯ аз мо дида саросимаанд ва ҳама вақт талаб карда местанда: ту наметонӣ, битонӣ бикаку, кай мекунӣ, давай, намождат дорем. Вақте ки мо Эмомалиро ягон огоҳӣ метем, ягон гӯем, ки ягон ҳодиса дар ҳаққат мекунем, уже дигар аз и ба баъд дигар ҳар як кори кардагии туда мо ответи мисли худат метем. Ва значит, аз мо ки страдать кардааст, ҳам страдать мекунад. Тарафдорои Эмомалӣ аз оппозитсия, аз мухолифо дида тарафдорои Эмомалӣ саросима мешаванд: наметонӣ, кубика ку бибинемад, ай дастат меоя, давай, набутонӣ, кубика ку бибинем. Аз мо дида ӯ саросиматаранд, ки кай чиз мешавад. Албатта, ки бибинен, муҳтарам тарафдорои Эмомалӣ ё муҳтарам ҳамн инсонҳое, ки саросимаен, ҳамин чизода саросимаен, ки кай мешавад. Агар ин чиз ба як рӯзу ба 2 рӯзу ба як кор агар шава, ин масъалаҳо, ҳоли мо дар рӯи дунё зинда набудем. Аз дасти, бигем, Эмомалӣ ё ҳамон мисли Эмомалӣ бар ин инсонҳо мо ҳоли зинда набудем, барое ки уно аз мо дида возможности бештар дора Эмомалӣ Раҳмон: қудрат, сиёсат, армия, пул, мол, давлат, ҳамаи чиро дора. Аммо бибинем, ки солҳои дароз мешава, Эмомалӣ Раҳмон уничтожать кардани моро, нобуд кардани моро желаниш 1 миллион баробар аз мо дида зиёдтар аст, ки моро нобуд кунад. Аммо боз мо ҳам дар сиёсат, яъне желани нобуд кардан, несту нобуд кардан, киштан, қатл кардани Эмомалиро надорем, ин желаниро надорем. Мо мегӯем, танҳо сиёсата иваз кунем, Эмомалиро бигирем, бо мутобиқи қонун суд шава, судш кунем. Ҳаму қавмараш намондааст, ҳамин як ҳафта дар зиндон, баъд мембра мерава, дига амр намондааст, ки ӯро суд кунем. Хулас, яъне ки мо мехоҳем адл боша, адл боша. Ва ҷавони дигаре навиштааст, ки мана дар коммент, ки ман туро як хулиган эҳтиром мекунам, барои эҳтирому ташаккур. Аммо, бародар, ман на хулиганам, на бандитам, на бигем, ки даздам, на ягон чи нестам, бародар. Ма добропорядочный, гуфти ҳамун рӯзҳо, шаҳрванд ҳастам, инсон ҳастам, як бачаи добропорядочный, законопослушный, бигем, ки ҷавон ҳастам. Ман ягон грамм на хулиганам, на бандитам, на рэкетам, на авторитетам, хеле одатҳо надорам. Ҳуқуқи ҳар як инсона чӣ кор мекунам? Эҳтиром мекунам, эътироф мекунам, максимал дараҷа кӯшиш мекунам, ки ҳуқуқи ягон тата поймол накунам, чувствои шумода нарасам, модар як ҳақорат кардан, як кори дигар кардан, ҳамин чизда нарасам максимал дараҷа. Барои чи? Барое ки ҳақ, ҳуқуқи зиндагии шумо аст. Шумо ҳам мардбачаен. Ман намехоҳам, ки як мардбачара, мисол гирем, ҳамон чиша поймол кунед, ҳуқуқша. Аммо дар ҳолате ки вақте ки ҳуқуқи ма поймол мешава ва, бигем, як чӣ мешава, бигем, ки ма рано или поздно, яъне дер ё зуд, ҳар вақте ки баъди 10 сол аст, 20 сол аст, возможность пайдо шид, возможность, ман чӣ кор мекунам? Яъне қарздор намемонам да. Просто ма ҷавоне ҳастам, дар зиндагӣ қарздор намемонам. Ва як одам, мисол, як пул бигирӣ, аммо пул дар гарданат қарз аст, ҳам хел аст, бояд битиура рано или поздно. Вақти гуфтагӣ дам дода натонистӣ, дигар вақт метӣ. Мисол, аз ма омадӣ, якта пул гирифтӣ, ти бародар, на, 10 рӯз баъд метам ҳамон пула. 10 рӯз баъд натонистӣ дода, 20 рӯз баъд натонистӣ дода, як моҳ баъд дода натонистӣ, не ки як солам бигзара ё 5 солам бигзара. Ту ҳамун пула ки ҳамун возможность пайдо шид, пулат пайдо шид, чӣ кор мекунӣ? Бо меёрӣ, мегӯӣ: «Бародари азизам, узрҳои зиёд, мисол, хай, дерам боша, ака, бубахш, акам, хел ҳодиса шид, ина овардам, аммо чита дар пешат каме хиҷолат шидам, оне ки ха овардам». Ба ҳар ҳол, бибин, ҳамин рафторам барои мара рафтор мекардаги, як рафтори бад, як рафтори нохуб, иам барои мара як қарз аст. Ҳар як инсон ки ҳамин корро мекунад дар ҳаққи ман, ман хеле ҳисоб мекунам, ӯ як қарз аст, мемонад. Бояд ман ӯ қарза бигардонам, як сол баъд аст, 2 сол баъд аст, 5 сол баъд аст, 10 сол баъд аст, возможность чид, мегардонам. Не ки ман нагуфтам, ки акоси ман бикунам, як гапа гуфтаму бояд фардо бирам, ӯро ман иҷро кунам. Не, и танҳо огоҳӣ аст, ки яъне аз ман мегирӣ қарз, тагардонда и қарза мегирӣ. Манам девона нестам, бирам хидмат дар ҳамон гуфти ҳам гапо худкишӣ бизанам. Не ки агар ки талаб кунад шароит, мезанам, мада фарқ надорам. Ман аз мурдан наметарсам. Мисол гирем, мурдан, ман дар бораи мурдан бисёр кофтам, мурдан чи аст. Ман действительно фаҳмидам, мурдан як ҳами хове аст, ки тамом, ту нести дигар, просто ҳами хове аст, ки дигар ягон ҷой кор намекунад. Мисли ҳами як хов мекунӣ, ки ҳечира намефаҳмӣ, саҳар мехезӣ, баъд мефаҳмӣ. Ҳам хеле як хове аст, ки дигар ҳеч чира намефаҳмӣ, дигар дунё ҳаст, дунё нест, куҷо аст, чи аст, дигар ҳеч чира намефаҳмӣ, тамом, ту бидӣ нестӣ. Инами чиз аст, ягон чизи зиёдтӣ нест мурдан. Ман ҳама ира гуфти ҳам гапо ман фаҳмидум, омӯхтум. Ман медонам, ки ҳечи нест. Ман ҳеҷ чизам наметарсам, аз мурданам наметарсам. Мисол, барои мара вақти ман буд, чи значит, ман дигар дар кор нест. Баъди мурдӣ, хеле ки хоби ку, дигар хоната дизд мезана, чӣ мезана, мехезӣ, ки хоната дизд задааст. И даф хов мерай, дигар дунё ов мезана, сел мезана, чапа мешава, тамом, дигар ту намехезӣ. Ҳамон хел аст барои амо. Аммо бигем, ки бо максимал дараҷа бигем, ки пока возможности зиндагӣ аст, мо зиндагӣ мекунем. Ин маъноеро надорад, ки ман гуфтам, значит, бояд бирам пагада бикунам ё ки нами рӯз бирам бикунам. Не, возможность, вақт, соат, максимал дараҷа, яъне ки худам да вредить накардан, максимал дараҷа ёра рашодша мегирӣ. Мо дигар ҳамун гӯсфанд нестем, ки ҳамун ҳо бигему бидавем, бирем, ҳама иҷода кори кардагимона бикунем. Албатта, ки ҳама чи вақти худша дорад. Бароям, муҳтарам тарафдори Эмомалӣ, ай мо дида шумо саросиматаре, қурбони чашматон шав. Ҳами талаб мекунем, ки ай қиртиқи одам меқапен. Давай, ту гуфти, бикида да ҳаққи Эмомалӣ, ҳами чиза бики, давай бики. Намедонам, шумо ин қадар Эмомалиро бад медидагитона, ман ҳеҷ боварӣ надорам да, ҳеҷ боварӣ надорам, ки шумо иқадар хушдори ҳамон чизе ҳастем, ки мо Эмомалиро ягон кор бикунем. Иқадар хушдор будани шуморо, ин Эмомали Раҳмон тарафдоротон, бовар ки ин ҳами тарафдорои шумоа. Ин ягон кас, ягон бародари мара ягон угрожать кунам, ма максимал дараҷа, мисол гирем, уговорить мекунам ам одама, ки бародар, лозим нест, дар кор нест. Ана бигем, биё, одамем, биё, мисол, ҳами чиза мо сари масъалаша бибинем, чӣ кам будӣ кард бародари ма. Биё, ҷои бахшиш боша, мисол, ма бахшиш пурсам, агар битонӣ бахшида. Хай, ҷои намедонам, ягон қарз боша, ягон чӣ боша, биё, як маслиҳат кунем, ё ягон муш заданиш боши, биё, қалам бизав, итари баъд бигем, сахти бадаш нагӣ. Аммо тарафдорои Эмомалӣ ҳами требовать мекунада: «Кай мекунӣ?» Мега: «Кай ина гуфтӣ, ку накардӣ, инаҳа бика, ту наметонӣ». Ҳами ҳетет карда местанда, ту бояд бикунӣ ҳами кора дар сари Эмомалӣ. Ин Эмомалӣ Раҳмон ҷура тарафдоротан. Мо ку мо мегем, не ки тарафдорот моро маҷбур мекунад, ки бояд мо чӣ кор кунем, ҳами кора бикунем дар ҳақиқат. Намедонам, қад тарафдорот ям маслиҳат ку, и чӣ тарафдорӣ аст, ки и қадар хишдори таҷовузи ту ҳастанд, и қадар хишдоре ҳастанд, ки ҳамин мефурашон ку, мо ҳамин зуд зуд тра як зарба зада бестем да. Мо ҳар ҷое як тасмим мегирем барои зарба задани ту. Агар мо фикр кардеста бошем, ки чӣ хел кунем, ҳамира бикунем, накунем гуфта, дила истодагӣ бошем ку, неки ҳами тарафдорой теҳтет мекунанд, эҳтет мекунанд ку мора: «Наметонӣ, наметонӣ, наметонӣ ку, ина биё ку, ина зурӣ, уна пешаш бира ку, ина». То охир нами ҳетет кардан, овардан мора, ина мо тура тихм қатиям задем. Ина комрӯз ҳамиҳо моро ҳетет мекунад, ки ина накардем, натонистем, натонистем, бо мо мегирем як кори дигар мекунем. И бовар ки бештар саҳми тарафдорои ту аст дар ҳамин ҳодисаҳо Эмомалӣ Раҳмон, на ин ки саҳми бачаҳои мо, балки бачаҳои мо гап мезананд, баъзан ҳолатҳо ку фикр мекунанд. Мо як корро сари ту тасмим гирифтанда, мо моҳош қатъи нақша мекашем, моҳош қатъи план А, план Б, план тамоми алфавитда ку план мекашем. Яъне чӣ мешава, иҷаш хел, ина иҷаш хел, та иҷа мести, ина иҷа мешава, и чӣ мешава, и чӣ мешава. Медонӣ, як моҳ, якним моҳ, 20 рӯз, ками камаш 10 рӯз план мекашем. Ту набошиам ку мо планҳои тура мекашем, мемонем дар Аврупо. Случайно иҷо омад, чӣ мешава баъд? Дар ин ҳолат ки ҳаракат мекунад? Дар иҷа чӣ хеле мешава? Дар иҷа ки меқапаш? Мо уже нақшҳои тура бигем ки ҳамун кашида мондагием да ҳамаш ҳамун дар проект ки чӣ мешава дар ҳолати ту омадани Аврупо ё ки рафтани дигар ҷо. Мо уже плани тура 5 солаву 10 сола не, мо бовар ки чандсола планта кашида мондагием. Тира, Рустамта, дигарта, дигарта, ки дар ҳолати сафарҳои ту мо чӣ кор кунем, кадом возможность ба мо агар омада монд ва мо чӣ мекунем дар сари ҳамон возможность. Мефаҳмӣ амира? Ҳар як метри наздикшавии тура ку мо возможность а планоша кашида мондагием, ки чӣ мешавад, чӣ кор бояд кунем, чӣ ҳаракат кунем дар инҷа. На танҳо тура, балки ҳам тамоми аҳл авлодта ва ғайраҳота страховка да ку ҷошонам медонем карда мондагием ҳамаша, ки ҷода чи аст, чӣ хеле аст, ҳамаш нақшада ҳаст, ҳамаш. Аммо мо ҳозир ҳамун возможности действия ра ку надорем ҳамаша. Леки ҳамаи ҳар чизе ки Эмомалӣ Раҳмон мо карда истодему шумо дида истодем, тарафдорош, муҳтарам тарафдорои Эмомалӣ Раҳмон, ки бисёр мехоҳем ки мо ҳам Эмомалиро бизанем, зарба бизанем, зарба бизанем, мо ҳамун ҳар возможности ки омада истодааст, ҳамонро карда истодем. Агар аз ин бештар возможности мо шава, мо аз ин бештар мекунем. О ҷавоное ки шумо дар пеш даромадан диден, вале қафо шудан бо ҷавоно буданд, камерада наёмадагӣ дар уҷа. И хел ситуация бигем ки просто так без страховка ку хел ҳавои намешава, ки бигем ки ҳо ҳаму ҳо анами Эмомалӣ Раҳмона чӣ кор кард, ду кас биромадан, просто так ҳаму ҳақорат кардан ё намедонам я тухм қатӣ задан я чӣ кардан. Не, агар мо да возможность мебуд, мо аз инам болотарша мекардем ва аз инам сахттарш мешид. Дар ҳар як пешвози Эмомалӣ мо 1 миллион программа қатӣ мебироем дар уҷа, ҳар як ҷода, ҳар як ҷода. Аммо мешава баъзан ҳолатҳо программаҳо яки унамо момент дигар хел мешава. Не, бадагӣ аст, ин чизо мешава, аммо ин маънои ӯро надорад, ки мо просто ҳеҷ кор накарда истодем. Не, ва тарафдорои Эмомалӣ, муҳтарам тарафдорош, қурбони чашмотон, шумо ҷонтон агардам саросима нашен, ҳамун этапно, этапно ҳар возможности ки чени, агар чени нами 1 сантиметр возможность барои ма иҷозат чида истодааст, ки ҳаму бигем ёфта истодем, ки иҷозат не, ҳаму возможности ёфта истодем, ки мо қонунҳои як давлати дигарро поймол намекунем, ҳақ ҳуқуқи як инсони дигарро поймол намекунем, моро дар ҳаққи Эмомалӣ карда истодем. Ҳамин чизое ки дида истодем, ҳамаи ҳамин возможность қатъи аст, яъне шароити ҳамуҷа позволять мекардагӣ чиз аст. Иҷам хонаи отаи мо нест, мо бихезем, рақсу бозию суруд кунем, ҳар коре ки хоҳем бикунем. Не ки агар и хоҳиша, агар ки ман хостуму мекардам ӯ кора, ӯ Эмомалӣ хоҳише ки дора, ӯ Эмомалӣ возможности ки дора, агар ӯ да ҳамин шансҳо мебуд ки мекард, ҳоли як таймо зинда набудем, ҳоли як таймо усбеста ҳамин Тоҷикистон зинда набуд, ҳамин Тоҷикистон нобуд шида буд. Леки ҳама ба ҳамо возможность қатъи кор мекунад. Муҳтарам тарафдорои Эмомалӣ, қурбони шумошам, саросима нашен, илтимос, тоқат кунен, ҳамаша мебинен. Фақат аз Худо дуо кунен, умртон боқӣ боша, ки бибинен ёра. Фақат аз Худо дуо кунен, дар ҳаққи худтон дуо кунен, Худо амри моро боқӣ ки мо ҳамин ҷаноб мона бибинем, ки ояндаш чӣ мешавад, аҳли авлод чӣ, ояндаш чӣ мешавад. Ҳамира дуо кунед, тамом. Ӯ тарафш оста-оста шидан мегирад. Майли, муҳтарам тарафдорои Эмомалӣ, ва саросима нашинӣ. Хеле ту наметонӣ, ту тари намекунӣ, ту хеле намекунӣ. Мо метонистагӣ чиза гуфти, ҳамо гапаку Эмомалӣ дар ховш дидагӣ нест. Не ки мо возможности ҳамуро иҷро кардана надорем, мо возможность надорем. Мо намехоҳем ҳақ ҳуқуқи наёра поймол кунем, мо намехоҳем иёра ноором кунем, барое ки дар хонаашон моро ҷо додагӣ аст. Мо намехоҳем иёра ноором кунем. Агар возможность мешид ку, бовар ки, Эмомалӣ та гуфти ҳаму гапо ку як гандеш ке ёфт намешид, ки дар болош бишина, дркат чирчир куна дар болош, ки Эмомалӣ ҳолат чӣ шид гуфта. Фақат ҳам возможность аст. Майли, ҷонтона гардам, тарафдори Эмомалӣ, саросима нашем, қурбони шумошам. Ҳамаша мебинем, ҳамаша. Аяллав кинои сериал бар ин ку тамошо карда мегирен. Инам кинои Санта Барбара 1 миллион серия буд. Ма ай гудаким тамошо кардам, то пир шидан ма тамошо кардам, амро ӯ буд нашид. Ҳамин муборизаам ҳаму Санта Барбара бар ин тамошо карда мегирен, оста оста, оста оста ҳамин сериалош ҳаму омадан мегира. Баъд охиршам мебинед, чӣ мешавад. Худо нигаҳбонтон, қурбони чашмотон шав. Шумо ҳам ҳастен тарафдорои Эмомалӣ, хуб аст ку камкам аморо ҳетет карда местен ку, наметони, наметони гуфта. Баъзе чизора бо мо принсипи шумо хати бо ӯ корора мекунем. Камкам амирам навиштан бигирен, наметони, наметони тора. Эмомалӣ тарафдорот моро ҳала ҳала мекунад. Поделитесь ка, ҳамватанам, саломат бош.